Салом алейкум бародари азиз. Магазини арзон маркет шаҳри Москва, метрои Сходнинская, торговый центр Оранжевый мир, дар пеши метрои Сходнинская бародаро. Об телефоно чӣ хеле медонанд, каси мақсад якум бор моро диста телефонои мо бо нархҳои беҳтарин, бо нархҳои арзонтарин фурӯхта мешавад дар шаҳри Москва. ҳозир дар бораи Redmi Note 11S каме маълумот дода мегзарем. Redmi Note 11S 8 ба 128 гигабайташ, нархи имрӯзаш 16500 рубл, 108 мегапиксел камераша бинед, чӣ идеални дизайн дора, камераш промадагия корпусуш 108 мегапиксел камераш, процессориш Helio G96, экранаш AMOLED 90 ГГц, коркуниш беҳтаринай. ҳозир шумо нишон дода мегзарем, коркуниш вообще самолётай, гарантияш қатӣ. 1 сол гарантия дора телефонои мо, ҳамаи телефономо 1 сол гарантия дора. Динамикаш дар поён динамик дора, дар боло динамик дора, наушникаш дар боло ми пулт дора, зарядкаш Type-C, дизайни чоркунҷаранг. Марҳамат кунед, бо нархи дастрас харидорӣ кунед дар магазини мо. Дар комплектш 33 ватта бистри зарядка поддерживат мекунад, 33 ватта бистри зарядкаи блоки оригинал дора ва якта кабели оригинал. боз беғарзи дар комплектш чихоли прозрачный дорад, документош. Нами ҳамаи чизша бародаро, марҳамат кунед, суҳбат кунед, бо нархҳои дастрас телефонҳои харидорӣ кунед. Шумо барои поддержка якта лайк, тамом бародаро, саломат бошед. Авиакасса ҳам дорем, билетҳо бо нархҳои дастрас, худо нигаҳбонтон бошад.